Ба шумо билетҳои арзон лозим бошад? Ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ҳамон хони қурбони ҳамсиф ма мегӯм. Вайш буд ё ки уш буд? Дар ёд надорам, ҳам вақти майдаак мактабхонӣ омода будум. Бем як куя занг бизанем ша. Оз беем бачака пурсем. Кадома? Куя ки бача. Ҳа, ира. Ҳа, биё, биё, биё. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Салом алайкум. Нағзе созед додарҷон. Шумо ай ҳами қишлоқен? Ма? Куҷо рафтеси? Ма мактаб мерам. Мактаб? Номи шумо чи? Номи ман? Номи ман ҳамноми отам. Ҳа, номи ота чиай? Отима? Отима ҳамноми бобима. Э, нағз, дар як оила се ном. А ҳар се чӣ ном дорем? Мо ҳар семон? Мо ҳар семон ку ҳамномем. Бадар габи дигар ку мустаҳкам шид, яктаи дигар инҷаш монам. О мардакҷон, мегум чӣ коре кадестӣ? Инами занакҷон, пага омад-омади оча тайку барои ҳами хиштоманҷон гуфтум як сталча соз кунам. Э бум бурум дари мардаки ба меҳрме нигаҳ ко хибо барои хиштоманҷон ша барои очая мара стол месоза. Мардак қариб шиди, а? Я и хаки дигаш мондаги ай занак. О, тамом кади ку? Не, и хаки дигаш монда. Чӣ кораш монда оли бо? Корои электрикиш мондаги ай занак.